Сарвару Сидиқов қарор дорем. Беҳтарин мусиқанавозони кишвар, яке аз қонунавозони беҳтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаққи шӯҳрат ва беҳтарин дуторнавози кишвар ҳаққи Амраҷон инҷо дар ин студия қарор дорем. ҳоло беҳтарин мусиқаҳоро баҳри шумо иҷро менамоянд. ман боварӣ дорам ки рӯзҳои наздик сабти ана ҳамин мусиқиҳои беҳтаринро аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз канали ютуби мо метавонед ба пуррагӣ шунида бошед. ба ҳар яки шумо истироҳати бо фароғат ҳамин бо мудdat ҳамроҳ дорам.